ассалому алайкум бинандаҳои азизу гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия санавбари Абдулҳамид. рӯзҳои 27-28 август дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода як қатор иншоотро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ шинос шуданд. Нахуст сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон бо рафти татбиқи лоиҳаи сохтмони марҳилаи сеюми ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи Син Силу Текстил шинос шуд, дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд сохта мешавад. Аснои шиносоии сарвазири мамлакат аз ғайриқаноатбахш идома доштани корҳои сохтмонӣ марҳилаи сеюми корхона изҳори нигаронӣ карданд. таъкид карда шуд ки масъулон бояд дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз имконоти фароҳам овардашуда корҳои сохтмониро дар марҳилаи сеюми корхонаи саноатӣ тақвият бахшида иншоотро қабл аз муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. дар идома сарвазири мамлакат дар ноҳияи Темурмалик аз рафти корҳои сохтмонӣ иншооти таъиноти гуногун ки дар доираи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва эълон гардидани солҳои 2019-2021 ҳамчун солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд мешаванд шинос шуд. дар ноҳияи Темурмалик бо иштироки сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода низ муассисаи таълимӣ, майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакона ва иншооти маишии хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. сипас дар ноҳияи Восе сарвазири мамлакат дар расми мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти таъиноти гуногун иштирок намуданд. ҳамчунин сарвазири мамлакат дар доираи сафари корӣ бо рафти корҳои ободонию бунёдкорӣ дар шаҳри Кӯлоб шинос шуд. имрӯзҳо дар шаҳри Кӯлоб сохтмони иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла манзилҳои истиқоматӣ, боғу гулгашт ва корхонаҳои истеҳсолӣ идома дорад. истиқлолият рамзи соҳибдавлатию саодат ва бузургтарин сармояи миллати кӯҳанбунёди тоҷик ба ҳисоб меравад. имрӯз бо шарофати истиқлолияти давлатӣ дар Тоҷикистон ба сӯи дастовардҳои бузурги бештар гомҳои устувор гузошта шуда барои таъмини зиндагии шоиставу босаодати мардум шароити зарурӣ фароҳам оварда шавад. шарҳи ҳамкорони мо. истиқлолият ҳамчун муҳимтарин санаи таърихи миллат дар саҳифаҳои давлатдории тоҷикон бо ҳарфҳои заррин сабт шудааст. истиқлолият неъмати бебаҳо ва ниҳоят пурарзишест ки халқи тоҷикро соҳиби комилҳуқуқи сарнавишти хеш намуд. бузургтарин, болотарин ва неъмати аз ҳама боло ин истиқлолият аст. ва истиқлолият аст ки халқи тоҷик пас аз ҳазорсолаҳо бори дигар ба он соҳиб гардид ва ин истиқлолият барои инкишофи ҷомеа, барои рушди ҷамъият, барои бароҳ мондани корҳои созандагӣ, ободкориҳо заминии хубе фароҳам овард. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон на танҳо рамзи давлатдории тоҷикон, балки яке аз омилҳои муҳими истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии давлати Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. вобаста ба ин бо ба истиқлолият ба даст овардани ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҳким бахшидани пояҳои он кишвари мо ба як қатор муваффақиятҳо ноил гардид ва ногуфта намонад ки дар оғози истиқлолият ҳамин неъмати бузурге ки барои халқи тоҷик арзонӣ шуд дар як пасманзари ҳодисаҳое ки дар аввали солҳои истиқлолият дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайвастанд зери хатар қарор гирифт ва хушбахтона ба сари қудрат омадани асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон халқи тоҷик тавонист ки тавассути татбиқи сиёсати хиратмандона ва созандаи пешвои хеш пояҳои истиқлолияти ваҳдатро таҳким бахшад ва тавонад ки Тоҷикистонро ба як кишвари ободу озод табдил диҳад. тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ асосҳои конститутсионӣ ва қонунии давлати Тоҷикистон пойдор гардид. самтҳои сиёсати иқтисодию иҷтимоӣ вусъат ёфт. ҳуввияти миллӣ, эҳсоси худшиносӣ ва ифтихори ватандорӣ боло рафт. истиқлолият ба мо имкон дод ки мо асосҳои ҳуқуқии давлатдориро ба вуҷуд дорем. вақте ки асосҳои ҳуқуқии давлатдорӣ ба вуҷуд омад, ҷанбаҳои ҳуқуқии инкишофи соҳаҳои гуногуни ҳаёти халқ шакл гирифт ва қонунияти инкишофи онҳо ба вуҷуд омад ва ҳамин ин имкон дод ки мо соҳаҳои гуногуни
حیات اجتماعی کشور را به طرز قانونی به راه مانیم. وقتی ما درباره استقلالیت میگوییم پیش از همه این جنبه حقوقی یعنی برای تمدنی آزادی زمینی حقوقی به وجود آورد که ما پیش از همه این مستقلیت را در آزادی خود، در آزادی بیان، در آزادی اندیشه، در آزادی زندگی، در آزادی کار و فعالیت دیدیم و البته همین چیزها در زمینی اساسهای حقوقی و قانونگذاری‌ها تصدیق شده است و این یک عامل اساسی یکی از عامل‌های خیلی خوب و تقدیرساز برای به وجود آوردن دستاوردهای دیگری زمان استقلال زمینه گذاشت. جهت حفظ کردن و مقدس نگاه داشتن استقلالیت دولتی که دستاورد به همتای ملت تاجیک در صحیفه های تاریخ است، هر شهروندی مملکت باید مسئولیت انسانی داشته باشد. عایشه ستار، فردوسی بابونظر، اخبار. ادامه اخبار. در نزد سرایست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه با مقصد شفاف و دسترس و کمخرج نمودن جریان گرفتن حجت‌های اجازت‌دهی در ساحه ساختمان، مرکز عملی‌گردانی روزانه یگانه مانیتورینگ و کاداستری شهرسازی به فعالیت آغاز کرد. اطلاع بیشتر اوید به فعالیت روزانه یگانه در گزارش همکاران ما. با مقصد اجرای بند 2.2 نقشه چورابینی‌های قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 1 مارس سال 2019 تحت رقم 95 درباره نقشه چورابینی‌ها اوید به عملی نمودن فضای سرمایه‌گذاری در جمهوری تاجیکستان و قرار رئیس شهر دوشنبه از 11 اپریل سال 2019 تحت رقم 212 کسر 1 در نزد سرایست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه، مرکز عملی‌گردانی روزانه یگانه مانیتورینگ و کاداستری شهرسازی به کار آغاز کرد. مرکز عملی‌گردانی روزانه یگانه با دستگیری مالیوی بانک عمومی جهانی تأسیس یافت و مقصد از راه‌اندازی فعالیت آن به نظام درآوردن رسمیت مأموری و ساده‌گردانی جریان گرفتن حجت‌های اجازت‌دهی در ساحه ساختمان میباشد. مرکز عملی‌گردانی روزانه یگانه مانیتورینگ و کاداستری شهرسازی سرایست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه خدمت‌رسانی‌ها را به شخصان واقعی و حقوقی برای گرفتن اجازت اوید به آغاز کارهای ساختمانی، شرط‌های تکنیکی، سپارش به نقشه‌گیری معماری و نقشه کل انشاءات پیشنهاد می‌نماید. متخصصان سرایست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه میگویند صاحبکاران و شهروندان خواهشمند قبلا برای گرفتن حجت‌های اجازت‌دهی برای آغاز کارهای ساختمانی از 6 مقامات وقت زیادی خود را صرف می‌کردند. همکنون با فعالیت آغاز کردن روزانه یگانه آنها می‌توانند همه حجت‌های لازمی را از یک اتاق و در مهلت کوتاه دسترس نمایند. ما برای گرفتن اجازت ساختمان یک بنا تا تشکیل مرکز روزانه یگانه قریب از 13 مقامات اجازتنامه تکنیکی و خلاصه ها می گرفتیم. ببینید که برای گرفتن هر یک آن خلاصه تکنیکی یا که خلاصه آن مقامات ها چقدر وقت میگذشت، از 2 ماه تا 4-5 ماه وقت طولانی میکشید. بعد از تشکیل شدن این مرکز روزانه یگانه من دوباره کامل گفته میتوانم که شرکت های ساختمانی و صاحبکاران وقت قیمت خود را صرفه‌کارانه استفاده میکنند و در مهلت معین شده طبق قانون هایی که قبول کرده شده است این اجازتنامه ها و اجازت ساختمان را به دست میارند و کارهای ساختمانی را پیش میبرند و برای آباد و زیبا گرداندن پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه سهمگذار میشوند. یادرس میشیم که در مرکز عملی‌گردانی روزانه یگانه سرایست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه گروهی لایحه‌کشی فعالیت میکند که خدمت‌رسانی‌ها را برای لایحه‌کشی بنا و انشاءات، دیزاین و آرایشی نمای بناها، خطهای مهندسی و لایحه تشکیل ساختمان به جا آورده با پیشگیری عامل‌های کرپسیونی بلند برداشتن سطح و ثمرانکی فعالیت مقامات دولتی زمینه گذاشته به هر یک شهروند خواهشمند شرایط مساعد فراهم می‌آورد که در کوتاه‌ترین مهلت حجت‌های خود را به رسمیت درآورده با فعالیت آغاز نماید. در خود روزانه یگانه 5 نفر و غیر از این گروه لایحه‌کشی که خدمت‌رسانی رو برای لایحه‌کشی بنا و انشاءات و برای دیزاین انشاءات و دیگر خدمت‌رسانی رو پیشکش می‌نمایند و فرمایشگران می‌توانند از این خدمت‌رسانی استفاده برند و در عموم 16 نفر دائمی با کار تامین کرده شدند
غیر از این 3 نفر شرطنامه‌ای کار میکنند. در عموم 19 نفر با جای کار تامین شده است. маркази амалигардонии равзанаи ягона мониторинг ва кадастри шаҳрсозии сариёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри душанбе ки бо техникаву технологияи муосир пайваст мебошад, минбаъд хизматрасониҳоро бо назардошти истифодаи принсипи равзанаи ягона дар соҳаи фаъолияти меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмонӣ тариқи электронӣ амалӣ мегардонад. дар ҳафтаи бунёди 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 53 синфхонаи иловагӣ дар назди 12 мактаб 86 муассисаи таълимии шаҳри Истарафшан аз таъмири асосӣ ва ҷорӣ бароварда шуд. гузориши Мазбути Бобозода аз шаҳри Истарафшан. имрӯз туфайли кордонии созандагии масъулини ҳамаи 86 адад муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумии шаҳри Истарафшан ки аксарашон ҷавонон маҳсуб меёбанд, бинои тарбиятгоҳҳо бо сифати баланди ҷавобгӯ ба меъёрҳои муосир таъмиру тармим ва ба соли нави хониши 2019-2020 комилан омода гардиданд. ҳамаи синфхонаҳои кабинетҳои фаннии муассисаи таҳсилот миёнаи рақами 1 ба номи Навиҷон Қодиров баробари таъмири хушсифат гузаронидан ба системаи ягонаи гармидиҳии барқӣ ва ангишти пайваст ва болои бино ба тарзи талаботи имрӯза бомпӯш карда шуд. омӯзгорону муҳассилин бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сарфи маблағҳои сарикасӣ ҳамаи тирезаҳои синфхонаҳо ва толорҳоро муосир гардонида дар саҳни мактаб ливои Тоҷикистони соҳиби истиқлолро парафшону гулпӯш сохтанд. дар арафаи соли нави таҳсил ҳамаи роҳравҳо гирду атроф ва даромадгоҳи мактаб тахту ҳамвор ва сорӯшпӯш карда шуд. ҷомеаи меҳнатӣ ва хонандагони муассисаи давлатии гимназия ба номи академик Аҳрор Мухторов бо меҳру муҳаббати самимӣ нимпайкарии олими шинохтаро дар таълимгоҳ устувор гардонида ҷиҳати амиқу дақиқ омӯзондани дарсҳо 37 синфхонаву 11 кабинети фанниро таъмири босифат гузаронида бо мизу курсиҳои фаннӣ, ашё ва лавозимоти замонавӣ таъмин сохтанд. соли нави хониш 1160 нафар наврасону ҷавонони хушбахти даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар синфу кабинетҳои ободу муҷаҳҳаз ба таълиму тадрис фаро гирифта хоҳанд шуд. ҷиҳати ҳалли дар синфхонаҳо озод ба таълиму тадрис фаро гирифтани муҳассилин бо харҷи маблағҳои сарикасӣ, дастгирии соҳибкорони деҳа ва ҳашари оммавӣ 2 синфхонаи нав барои 60 нафар хонанда дар 2 баст бунёд гардид. арзиши лоиҳавии бино 86 000 сомонӣ буда масъулин рӯзҳои таҷлил аз 28 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифтани синфхонаҳоро нақшабандӣ карданд. дар 85 муассисаҳои таълимӣ аз он ҷумла литсеи гимназияҳо ва муассисаҳои таълимӣ пурра таъмиру сохтмон аз даст бароварда шуд ва инчунин тибқи дастуру супоришҳо дар тамоми муассисаҳои таълимӣ мана досткаҳои электронӣ, проекторҳо харидорӣ карда шуд. назар ба иттилои масъулини раёсати маориф шаҳри Истарафшан, соли равон бо дастгирӣ ва маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ ба бунёди биноҳои нави муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумӣ рақамҳои 37 барои 480 ҷойи нишаст ва 46 барои 240 нафар хонанда оғози бобарор бахшида бо ҷалби маблағҳои шарикони рушд дар назди муассисаи таҳсилот миёнаи рақами 15 барои 264 ҷойи нишаст синфхонаҳои иловагӣ сохта шуда истодааст. Мазбути Бобозода барои барномаи ахбор аз шаҳри Истарафшан. идомаи ахбор. солҳои охир зиёд паҳн гардидани бемориҳои сироятӣ ба монанди вируси норасоии маснунияти одам ва гепатитҳо масъалаи муҳими ҳалталаб дар миқёси ҷаҳон гардидааст. طبق معلومات رسمی تشکیلات عمومی جهانی تندرستی در جهان نزدیک 39 میلیون نفر با بیماری ویروس نارسایی مسمومیت آدم گرفتارند و زیاده از 35 میلیون نفر دیگر از این بیماری فوتیدند. زلفیا رحیمزاده معلوماتی بیشتر می‌دهد. بیماری ویروس نارسایی مسمومیت آدم بیماری مزمن بوده تنها از شخص سیرایت شده به آدم سالم می‌گذرد. سه راه گزارش این سیرایت وجود دارد. این توسط علاقه جنسی که بیشتر سیرایت یافتگان ویروس نارسایی مسمومیت آدم در جمهوری ترکستان با این راه سیرایت یافتند. بعداً با راه تزریقی که از آن اساساً نشاننده که مواد نشادار توسط سوزندارهای تمیز نشده استفاده میبرند و اینچنین از مادر و کودک اینکه گذشتن سیرایت احتمالیت دارد.
дар мамлакат дар доираи стратегияи миллии солимии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи солҳои 2010-2020 барномаи миллӣ оид ба муқовимат ба эпидемияи вируси норасоии масмумияти одам дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2017-2020 қабул гардида ҷиҳати таъмини дастрасии аҳолӣ ба пешгирӣ, табобат, нигоҳубин ва дастгирӣ вобаста ба сирояти вируси норасоии масмумияти одам татбиқ карда мешавад. Вале бо вуҷуди он эпидемияи вируси норасоии масмумияти одам аз бемасъулиятии баъзе нафарон дар ҷомеа паҳн гардидааст. воридшавии вируси норасоии масмумияти одам аз вазъи саломатии муҳоҷирон низ вобастагии калон дорад. аслан эпидемия дар ба ҷумҳурии тоҷикистон ҳам аз давлатҳои дигари минтақаи осиё аз давлатҳои африқо ки оғоз шуд ворид шуданаш ва баъдан чун муҳоҷирати меҳнатии аҳолӣ ба ҷумҳуриҳои Қазоқистон ва Русия хеле зиёд ҳаст. сирояти вируси норасоии масмумияти одам аз ин давлатҳо низ ба ҷумҳурии мо интиқол дода шудааст. шумораи гирифторшудагон ва фафтидагон аз ин беморӣ боиси нигаронии роҳбарияти олии мамлакат низ гардидааст. корҳои тарғиботӣ ва ташвиқотӣ дар самти пешгирии ин беморӣ нақши калидӣ доранд. вафодор будан ба ҷуфти худ тез ва ба ҳар гуна алоқаҳои ҷинсӣ бемуҳофизат даст назадан ин яке аз роҳҳои асосии пешгирии ин сироят маҳсуб меёбад. инчунин яке аз масъалаҳое ки дар ҳақиқат доғи рӯз аст ин масъалаи наштамандӣ аст ва бо мақсади пешгирии паҳншавии сирояти вируси норасоии масмумияти одам мо тамоми чораҳоро меандешем то ин ки ҳам наштамандӣ дар ҷомеа кам шавад ва ҳам роҳи пешгирии вируси норасоии масмумияти одам низ бошад. дар самти мубориза бо вируси норасоии масмумияти одам ҳар як нафар метавонад ба хотири солимии худ, наздикон ва ҷомеа ҳиссагузор бошад. зульфия раҳимзода, баҳодуристам, саъдии абдурахмон, ахбор. бо дастгирӣ ва кӯмаки ширкатҳои сохтмонию тиҷоратӣ даҳон нафар ҳамватанонамон дар шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия бо шуғли доимӣ фаро гирифта мешаванд. дар вилояти Самара соҳибкорони тоҷик дар ин самт фаъолона саҳм гузошта бо истифода аз имконоти мавҷуда ҳамватанонамонро бо ҷойи кор таъмин менамоянд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад. ширкати сохтмонии усто ки чанде қабл аз ҷониби як нафар соҳибкори тоҷики муқими вилояти Самара таъсис дода шудааст, дар он зиёда аз 300 нафар ҳамватанонамон бо ҷойи кор таъмин мебошанд. бунёд ва навсозии иншооти маъмурии маишӣ аз ҷумла хунаҳои баландошонаи истиқоматӣ асоси фаъолияти ширкати мазкур ба ҳисоб рафта, фаъолияти ҳамватанони мо дар ин самт солтосол густариш меёбад. 20 сол шуд ки дар шаҳри Самара ширкати сохтмониро ба номи усто ташкил кардагием. тамоми корҳои сохтмониро ба анҷом медиҳем. дар ширкати мо то 300 нафар шаҳрвандони тоҷикистон кор мекунад. ташкилу ба роҳ мондани курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ дар мамлакат имкон фароҳам овард ки аксари ҳамватанонамон баъди хатми он ба ҳайси мутахассис дар соҳаҳои гуногун бахусус сохтмони иншооти мухталиф фаъолияти босамар дошта бошанд. дар ширкати сохтмонии мазкур коргарону мутахассисон аз рӯи ихтисосҳои гуногун ба кор ҷалб гардида барои онҳо шароити мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. муддати ҳамин кору фаъолият ки дар ин шаҳри Самара карда шудем, дар ҳамин ширкати устое ки ҳозир мо кору фаъолият мекунем, зиёда аз 200 нафар ҳама шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. аз сифр то болопӯши ҳамин бино, ҳамин сохтмон мо худамон бурда мерасонем. таи солҳои охир бо мусоидати ширкатҳои сохтмонию тиҷоратии соҳибкорони тоҷики муқими шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия садҳо ҷойҳои нави корӣ муҳайё карда шудааст ки бахши аъзами коргарону мутахассисону ҳамватанонамон ташкил медиҳад. имсол низ дар доираи шаҳрномаҳои ҳамкорӣ ва имконоти мавҷуда барои бо шуғл фаро гирифтани ҳамватанонамон тадбирҳои муҳим амалӣ гардида бо азму талоши соҳибкорони тоҷики муқими шаҳру вилоятҳои Федератсияи Россия боз шумораи зиёди ҳамватанонамон бо ҷойи кор таъмин хоҳанд шуд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Сайдаҳмад аз вилояти Самараи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ҳамкоронамон ошно хоҳанд кард. саломат бошед.